Салом алейкум бародару. Инеҷа мактаби Ярхичи қалъа. Деҳай майда ака. ин мактаба филм то синфи 4 5 то синфи 4 5 мехунанд. Бо тараф мераванд. Беги сиёҳда мераванд мехунанд. То синфи 10 то давҷа мехунанд, 11 мехунанд. Давҷа мехунанд. Ина Ярхичиё. Ярхичи қалъара бинед. Масҷид ҳайда у тараф тарак. Кӯда барф задааст, барфи кама имсол. Барф кам задааст. Барф кам задааст. наздик шо биёрем.